салому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобинони азиз, боз ҳам як аксияи зур рафтаистаи бозори Корвонда. Хостум шумода гап занам, суроғаша фаҳмонум, то ин ки омада харидорӣ кунен. Касе доставка мехоҳад, рақамҳои савдогарам мемонам, доставкаям доранд. Ира бинен духтаро, иҷа бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 19 магазинай. Ряди магазинои шишагӣ, якум ряд. Бинен духтарои қа хушруванд. Ино пеш чанд сум будан? 150 будан. Ҳози 100 сомон шидагана. Ҳози 100 сомонӣ шидаган. Бинен чихе хушру размерош ҳастай. Мана аз 3 сола то 12 солара размер ҳаст духтаро. Марамат капшондорак, фасон, качествашда гап нест. Бори турки духтаро. Мана 100 сомон. Биёен. А ино чанд шидага? Иқшванешиначи патрул. Ино 180 будана. Ҳози 100 сомон шидаган. Мана брукушкатияй размер доранд духтаро. Марамат 100 сомон. Турецки тоза. Борошон ҳамаш туркияй. Доставка доранд. Касе ки мехоҳа марамат нависеншона доставкара мефаҳмонантона. Баъд бо духтарако иҷада ҳастай азанаи 80 сомониҳо. Ино ҳозир ҳамаш 80 сомонӣ шидагияй. Аз инам чанд та рангая. Брукчашкати бинен чихе сифатаки хушру доранд. Мана аҷоиботай сифатошон. Фасони бадай. Мана иша бинен бо 80 сомон духтаро. Качествошон нағзай. Ана баъд бо ҳастанаи двойко. Ино чандан? Ино 100 сомон. Испартивкора бинен чихе хушру барои духтаро. И то чанд солаи размер? То 5 солара размер ҳастай. Мана брижошкати. Качествашда гап нест. Качестваи зур. Нархаш 100 сомон. Марамат духтарако размерои калон мепурсен. Анами нуқтаи савдода ҳастай. Иҷада ба ҳама намуд брижачҳои турки 50 сомонӣ шидагай. Распродажа. Иноям то чанд солара дорен? То 5-6 солара размер ҳастам духтари ҳамбачагӣ 50 сомон. Иё ҳичи намешаванд. Турецки катушки намезананд. Начос дуракан. Мана биёен бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 19 магазин. Ана баъд энаи спортивко ҳаст. Иё чандан? Двойкои хушру 100 сомон. Турецки тоза. Мана ози ай пеш нишонтон бутам. Ба ҳазур бинен. Качества худаш маълумай. Иноям 180-200 сум будан. Ҳозир 100 сомон шидагияй духтаро. Мана бинен размер доранд. Мана бо аз и ҳаст. интихобшон бисёрай. Шумо ки омадед бо мебинен двойкои фасон доранд. Ҳамаш намино ҳози аксияда 100 сомонӣ шидагияй. Ана баъдан бо калонтаракоша нишон метиҳем. Ино чанд шидагиян? Мана иноша бинен духтаро. Духтарона двойка. Алакай барои ҳозир. Мана то 7 солара размер ҳастай. Нархшон 100 сомон. Иҷада ҳам начосдор доранд, ҳам беначос. Марамат биёен бо хутонай пеш бинен, интихоб кунен. Хоҳем доставкатон мекунанд. Качествара бинен чихе зурай. Чӣ тавре ки гуфтум, борошон беҳад бисёрай. Ҳамашда аксия сар додагиян. Ҳаме ки омадед аз номи канали мо ҳатман гап занен. Шумода бо арзонтар карда метиҳанд. Ино чандан? Мана ино 80 сомон шидагияй. Нархи пешинаш чанд будира? Мана 120 сомон. ҳози 80 сомонда пешниҳод кардистиян. А иш 100 сума? Инаш 100 сомон двойка. Иҷада бо дигар рангошам ҳастай. Костюмакҳои джинс духтаро. Ино 150-170 будан. Ҳозир 100 сомон шидагиян. Ҳам духтарона ҳаст, ҳам писарона. Марамат размеро ҳастанд. То чанд солаи размераш? То 5-6 солара намхе костюмои джинси хушру метонед харидорӣ кунед. 100 сомон. Бори турецки. Ина интихобшон бисёрай. Инаиш бо начос доштаи духтаро. 100 сомон. А иш чандай? Ишам хушру, а? 100 сомон барби. Мана материалаш хушру турки. Шумо медонед ки качестваи турки бо фарқ кунанда, мисол шушта кӯдакда мепӯшонед, ҳичи намешава. Ина биёен бо ай пеш бинен хитон як бор борошона муқоиса кунед. Ишам 100 сумая?
баям 100 сомон. Ана баъдан бо платьишкоҳо ҳастай духтаро 60 сомона. Инай платьячаҳошона бинен охи қахшру. Ай чанта расветка ҳаст. Марҳамат, касида платья дар кор бошад 60 сомон. Платьишкои фасонак. Баъден ай туничкора бинен духтаро, платьишка барин вадаласкагия. Гарданакш маҳками хушру, материалш ангурка. Ино 150 сомон буд, ҳози 80 сомон шидагия. Аксияда 80 сомон. Марҳамат, то чанд солаи? То 7 солара размер ҳастай. Марҳамат, каседа доставка дар кор ё ин ки омада хитон мебинен. Биёин духтаро, пишаймон намешавен. Качествои зури-зура ҳози аксия кадагиян. Мана 80 сомони. То 7 солара метонен ки خریداری کنن. دوای کوشون دگاب نیست. به هر دوای کوشون فاصله دخترو. آن بعدن برای یا بسیار ایجاده. وقتون یک بار بیاین. من وایشون نبینن. نوارج دنیاشون نبینن. هم قبیسیورای. اینای کردکورا عکس کدگیان 70 سومون 150 120 بود. وزی 70 سومونی. من یک چند رنگ نشون تون میتیم. ای کابتکش ما هم خیر. ира бинен охи духтаро, качествои нақс ҳамаш бо бурошон ёра турецкия бори гуанҷовая. Мана фиолет виша бинен қахшру. Хулоса 70 сомон мана. Духтарако дер накунен, биёен ай пеш бохтон бинен. Баъдан айно ира бинен духтаро, қахшру 100 сомон тройка, 100 сомон барои малидко. Марҳамат беҳад бодикчои фасон бо ҳамаш двойка ва тройка. Аҷоиб хушруа качествошонда гап нест. 100 сомон. Иша бинен охи духтаро. Аҷоибака. Мана 100 сомон тоза турки. Ягон ҷоям туҳфа бурданда беҳад хушру качество. Иша бинен бо абадокча дора бодик. Ана баъд брижача. Ана тройка 100 сомон. Ана комбинзонои хушрурам 80 сомони кадан. Ино чанд будан пеш? Иша бинен 120 буд, ина 80 сомон кардагиян. Качествои турки. Марҳамат, бори турки. Ёш чанде? 100 сомон. Ана ина мудо бошад 100 сомон. Тоза турецки духтаро. Нархошон беҳад нархои нақс пешниҳод шидагай. И вязаниҳо чандан? 100 сомон оригиналошай духтаро, бори туркишай. Мана марҳамат, бо як бор биёин хитон ай пеш бинен. Вой кора бинен духтаро, иқа хушруван. Нархшон 100 сомон акция рафтестай. 100 сомони ай 3 то 6 солара размер ҳастай. Ина марҳамат духтарако, дархост кунен, материалакошонам хушру. Баъд ино чандан? 100 сомон вилветои тоза двойкаян. ҳамроҳи брукчоошон. Иҷада расветка дорана? Нишон темшона. Расветкаошонан. Ина духтаро. Ино то чанд сола боша? Бори турки ҳамаш турецкия тамошобино. 36. Мана ай 3 сола то 6 солара будай бо иша бинен. Аҷоиба. Ишам 100 сомон двойка. Мана мино ҳамаш двойко 100 сомони турецкио. Иҷада бо 50 сума двойко доран ва ё бори гуанҷова на? Ана бинен духтаро. Двойкои хушруча турецки тоза 100 сомон шидагай. Ино 180 200 будан баъзеош. ҳозир бошад аксияда 100 сомони барои шумо тамошобино. Шавне чӣ химолой маки хушру. Марҳамат, биёен бо ай пеш борошона бинен. Боварӣ дорам маъқултон мешава качествои зури-зур. Инора бинен курткача ҳамроҳи бурукчаошон 80 сомон духтарако. Беҳтарин аксия барои шумо. Мана метонен фарзандонтонда омада харидорӣ кунен. 80 сомон двойкои фасон. Иша бинен бо бурукша. Хушрувай. Мана 80 сомони. Ана баъд худиё туркия на ёшам 50 сомон. Мана худиёи фасон каседа дар кор боша. Ина 50 сумашам. Иҷада меёбен духтаро. Бори туркиш қай худи хушруа. Двухниткаи материалош ҳичи намеша. Мана ина мино ҳамаш 50 сомони турецкиё. Марҳамат хоҳишмандо. омада ай пеш бинен борошона. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Инаи чанд сумай?
иҷада двойка бубдай 70 сомон брукчашкати. бинен чӣ хушрӯй бори баҳорӣ. ва духтарако анами хел попшои фасон доранд. Ҳамаи аминода акция рафтестай 100 сомонӣ тоза турецкиян. ҳамаи ино қимат буданд 180 150 ҳозир бошад 100 сомон. кадо меша гирен духтарако 100 сомон шидагай. ира бинен интихобшон чӣ хел бисёрай. размеро ҳастанд. качествои зури зур бренд мана. ира бинен аҷоибот 100 сомон шидагай бори турецки. мана интихобшон зиёдай духтаро. боай пеш биёен хитон бинен. ира бинен охе чӣ хел фасонай. мана качествора бинен. дар навор қахшу намебиёяд, неким аз пеш ки биёем боварӣ дорум маъқултон мешава, барое ки борошон дар ҳақиқат ҳам борои дастоини меган, ҳам хали борояй. мана сифатҳои хуб бо нархҳои нағз. биёен духтаро. тамошобинони азиз, бори дигар такрор мекунам. навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, анамин 19 магазин. якум ряд мешава, ряди магазинои шишагӣ. диден? мана биёен ҳамаи борошон аксия шидагиай. ҳамаша бо нархи арзон. шумо да метиҳанд ҳатман аз нави мо гап занен. аксия карда бо нархи арзон пешниҳод мекунанд. ира бинен охе чӣ хел интихоби борошон хушрӯй. двойка, тройка, киртача, чизе ки хоҳед ино доранд. сифатҳои баланд, качествои нағз. мана бинен киртачаҳои хушрӯ доштиян. барои бачаҳоям ҳастай, духтаронаям ҳаст. мана беҳтарин аксияҳо пешниҳод шидагиай. дер накунед духтаро. рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран. метавонед нависеншона бо маълумоти бештар аз худшон гирен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр, саломат бошед.